Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот, ҳамватанони азиз. Умедворам, ҳама каса хуб ва саломат ҳастетон. Шеър дар бораи Раҳмонов. Ин шеърро бояд кулли мардуми шарифи тоҷик шунаванд, ки Раҳмонов чӣ қадар золим аст, чӣ қадар мардумозор аст, чӣ қадар қотил аст, чӣ қадар душмани миллати тоҷик аст. Инро бояд ҳама бохабар бошад. Пеш аз суҳбата мо, иншоаллоҳ Раҳмон, дар бораи маска, чӣ хеле ки ваъда карда будем, сабабашро мегӯем. Чанд вақт бо маска баромад кардем? Сабабаш дандон буд, ҳамватанони азиз. Як дандони ман афтида буд. Алҳамдулилло, инро барқарор кардем. Ба ҳамин хотир камтар гап задан безеб аст. Азбаски маблағ набуд, алҳамдулилло, кор кардем, дандонро гузоштем. Акнун метавонем бе маска баромад кунем, тамоми хабарҳо, тамоми баромадҳоро мардуми мазлуми тоҷик фаҳманд. Шеърро акнун идома медиҳем, иншоаллоҳ Раҳмон. Мардуми мазлуми тоҷик бояд бедор шаванд. Аз зулми систами ин золим бояд мо раҳо ёбем, ҳамватанони азиз. Ба сад зулму ҷафоят меравӣ имрӯз ё фардо, ту бо кайфу сафоят меравӣ имрӯз ё фардо. Хаёли хоми ту беҳуда аз кайфу сафоят буд, ту бе меҳру вафоят меравӣ имрӯз ё фардо. Ҳама ғорат аз они тоҷирони қаҳрамонон буд, ту бо хориву зиллат меравӣ имрӯз ё фардо. Шабу рӯзат ҳама он умри ту кӯҳи хиёнат буд, ту беадлу адолат меравӣ имрӯз ё фардо. Ҷаҳон поянда мешуд, орзуи шоҳи Қорун буд, ту бехайру саховат меравӣ имрӯз ё фардо. Ҳама фикру хаёлат нестии халқи тоҷик буд, ту доғи боғи миллат меравӣ имрӯз ё фардо. Ҳама дорогият аз нестию қатли миллат буд, туи расвои миллат меравӣ имрӯз ё фардо. Туи пасвои миллат меравӣ имрӯз ё фардо. Мардуми сарбаланди тоҷик, бедор шаветон. Иншоаллоҳ Раҳмон, пирӯзӣ наздик аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Сарбаланд боштон.